ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 25 марти соли 2025 навор кардам ба аришма. Хулас 190 000 сомон хона дар Душанбе ҳаст назди Мошин бозор. Навор мошин мешавад. Пешаи ҳамин канал да мақсад нав ома бошин, агар лайк чора фаромӯш накунед. ҳатман дар канал подписатсия кунед бардоро ва барои реклама кардани хона ёки мошин ёки замини худ метавонед ки ҳамин рақамҳои мо аст, ба мо муроҷиат кунед бардоро. Ба ҳазур бошед, тамошо кунед навори имрӯзара. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозимат тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Дӯстон, мегзарем ба эълони яками имрӯзамон. Эълони якамон чие? Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Аниқтараш дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне бародаро як сотиқа неки 3 комнатага. Худаш хона деэтажае. 495 000 сомонӣ гуфтесай, боз муомила. Ака бародаро гӯш кунед. Ноҳияи Фирдавсӣ, поёни 10-ум дарвозаи Корвон. Ҳаммом, ҳоҷатхона дар даруни ҳамин хона мақсад. Кухня ҳам дора. Масъалаи обу светаш умуман проблема нест. Документҳо 100%. Харидори ҳақиқӣ якамо мега марҳамат. Биёй аз наздик бибина. Аз соати 7 субҳ бародаро то 8 бегаҳа мақсад метавонед ки занг бизанед. ҳамин хонаро касе ки харидани ҳастай, аллакай состояниеш маълум, ҳолаташ чихелая чихел неста бародаро маълум. Як сотиқ ҷои мошинмониам ҳаста бародаро. 495 000. И хеле хонаро бародаро шумода 600 да баъзе одам намета. Мақсад срочнеда. Деҳим эълон мегзарем. Рақамашо мондагӣ бародаро бинен ҳамо эълон пешинара. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дангара. Ҷамоати деҳати Исмат Шариф дӯстон. Шаҳбори кӯҳна. 4 комната дорад. Иҷода наворшам ҳаста. Бинехтон ба чашми сари ане дӯстон. Гирдванаш хулас маҳкам кардагӣ. 4 комната 12 сотиқ замин дора плюс и 145 000 нархи хона. Вообще капек. Дароза зайга ҳақамсоя зиндаги дора бародаро. И тарафада овсветам ҳаста. Чихел ки хитон дидистен. 145 000 $12800 доллар мешава ва 1 260 000 рубл дӯстон. Рақам 933 10 50 WhatsApp ҳастай. Бародаро рӯи хотири хонаҳое ки арзон ҳастанд, лайкҳоро фаромӯш намекунед. Ҳатман дар канал обуна мешем. Як хонаш мақсад таъмир дорад, дигарош коробка. Ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхонаш ҷудо ҳай бародаро. Обу свет ҳаст. Наздикӣ ба мактабу масҷид. Хулас наздикай. Гирди ҳавлӣ маҳкам, дарвоза зайга. Харидори ҳақиқӣ марҳамат кунем, бо насиб боша камтар дига арзон мекунад шумода. Сеюм эълон мегзарем дӯстон. Эълони сеюмон чие? Квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Дар 18-ум микрорайон, яъне 2 комната дорад, дар сеюм ошёна айни ҳоли худи хона қарор дорад дӯстон. 45 метри квадрати 350 000 нархи хонаро гуфтесай. 2 комнатага дар сеюм ошёна, хона пӯкзе люксай бародаро. 31 000 доллар ва 3 40 000 рубл мешавад агар ба рубл бигзаронем. Рақамҳо 177 37 53 43 WhatsApp дора ҳамин номерода. Марҳамат ки акада занг бизанед. Настройка, яъне ки нав сохтага уже ба таъмир ман эҳтиёҷ надорад. Хона покиза тайёр медоред, зиндагӣ мекунед. Бо таъмири нави замонавӣ. Техпаспорт дорад бародаро. Хулас отопление мегӯяд, тёпли полам ҳатто ҳастай бародаро. Марҳамат кунед, поликлиникаи ҳаст. Рақам 5 кӯдакистонам ҳастай бародаро. 4 эълон мегзарем дӯстон. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, дар якум микрорайон, яъне 1 комнатага дар якум ошёна. 37 метри квадрати обши. Хонара бинен, ҳолатша состояниеша ба обтен. Комментария нависонем бародаро. Баъзе ха инсоно медонам ки намедонам, яке ака Турсунзода ки ҷудай. Регар дай бародаро, дар якум микрорайони Регар.
Турсунзода ки гуфтам бифаҳмед дӯстон 242,000 нархи хона гуфтесан. И хеле састаи хеле ҳолат дигар ба фикрам ки намеёд. Ҳамон ҳоҷатхона ҳаст, кухняам дорад. 21500 доллар ва 2 миллион 100 ҳазор рубл. Рақамон 95 32 22 27 дӯстон WhatsApp аст маромад кунед. На осо зайхои ҳамаи хона на панавай медрӯи просто ки зиндагӣ метавонад дорад. Кондитсионер дора. Дигар чӣ мефарошед баша? Ҳуҷҷатҳо 100%. Хона омода барои зиндагӣ кардан таппа тайёра яъне. 5 миллион мегзарем дӯстон. Эълони панҷумон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. Аниқтараш дар Корвон назди мағозаи Ҳафт Ахтар. ба ҳамагон маълум аст, касе ки аз Душанбе бошад аллакай иҷора фаҳмид, на танҳо аз Душанбе, аз дигар нуқтаҳои ҷумҳурӣ иҷора аллакай хитоб медонем дӯстон. 2 комнатаага 52 метри квадратӣ. Хулас 470,000 нархи хонаро гуфтесан, 41500 доллар ва 4 миллион 100 ҳазор рубл. 2 комната бардоро дар назди мағозаи Ҳафт Ахтар дар Корвон. И хона дар Душанбе. 4 миллион 100 ҳазор рубл, 41500 доллар, 470,000 сомонӣ. 91 88 71 99 дӯстон WhatsApp дура акада марҳамат бетои ки хитон занг бизанед боқӣ монда маълумотро мақсади гап ки бипурсем. Бо обу барқи доимӣ дӯстон наздик мактаб, мағоза, масҷидам ҳастай, масҷиди калон. Тамоми нақлиёт яъне ки мегзарад. Ремонти нав, касе зиндагӣ айни ҳол кардагӣ нестай. Техпаспорт дора. Барои маълумоти бештар дӯстон метавонед ки дар рақамҳои аккаунтчиҳое ки шумо да гуфта гузаштам 91 88 71 99 WhatsApp дорад. Рафта як аз наздик бибинед. Соҳиби асосиш яъне ки дар шаҳри Москва дар Душанбе аҳлу оилаш метавонад ки қад шумо нарх навои ҳамаи хонада муомила кунад, яъне қадтон бо гап зада шербачо. Хона бинед чотка ремонти замонави дорохи. Дигар чид мефурӯшед бача. Автотои чанд қай ки метавонад баҳри шумо хонаи арзон пешкаш мекунад. Набошад нест бардоро. 6 миллион мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар Гулистон, дар Қайроқум, Истиқлол 14 меган дӯстон. Як комната дар дуюм ошёна, 30 метри квадратӣ, оби гарм, оби хунук ҳамаш ҳастай дӯстон. 193,000 нархи хона. Дигар чид мефурӯшед бача. Дар дуюм ошёна 17,000 доллар, 1 миллион 680 рубл. 928 94 00 10 дӯстон WhatsApp астай марҳамат кунед. Акада занг бизанед, айни ҳол хона савдо шуда нест. Касе ки ягер Гулистон, Қайроқум, Истиқлол, ҳамин тараф мақсад хонаи хар ҳастед, ҳамин хона бад нест. Барои маълумоти бештар метавонед ки акада занг бизанед. Ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. Эълони ҳафтумон чие? Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, боз дар Гулистон. Хулас иам як комната дар дуюм ошёна, яъни 30 метри квадратӣ дорад дӯстон. 30 метри квадратӣ 190 та нархи хонаро гуфтеса. 1 миллион 640 ҳазор рубл, 17400 доллар. 928 61 66 44 WhatsApp ва ҳам дасти яка. Метавонед ки ҳози занг зада рафта аз наздик боз бибинед бардоро. Рӯ ба рӯи мега гостиницаи Далерда ҷойгир аст. Маълумоти бештар тариқи телефон шербачо. 8 миллион мегзарем. Боз квартираи фурӯшӣ дар Ёвон. Деҳаи Даҳана. Бинен Ёвонам хеле деҳа доштааст. Ман нав рости гап хадом фаҳмидам. 2 комната дар дуюм ошёна 70 метри квадратӣ. Шутка неста шербачо. 165,000 нархи хона, 1 миллион 420,000 рубл ва 15100 доллар. 935 13 20 20 WhatsApp ва ҳам дасти яка. Ремонтиш бад нест черои нар. Метавонед ки бидроим фақат зиндагӣ кунед. Таъмири нав дура, яъне хулас отоплениям ҳастай. Боз муомила мешавад бар замин қарзон дашт. 2 комнатага 70 метри квадратӣ дар дуюм ошёна. Маъқултон боша марҳамат кунед шербачо. 9 миллион мегзарем. Эълони ҳамон чия? Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқташ дар ноҳияи Фирдавсӣ. 2 комната дар сеюм ошёна 53 метри квадратӣ. Хона погиза люкс кайге.
таъмир нав замонаи метрои бародар зиндагӣ мекунӣ. Ака нарх навошад баъзе хонаҳо аз ҷои худаш нарх навош вобастагӣ дора бардоро 685,000 5 миллион 900,000 рубл, яъне 100,000 кам 6 миллион рубл гуфтесай. бовар кунӣ беҳад қимат $60,700 ва рақамош 716 71 11 WhatsApp. марҳамат кен касе ки хайдури ҳақиқӣ аст WhatsApp ҳам дасти якада занг бизанед. боз як ҳуҷрага ба ду ҳуҷрага тағйир дода гирдастай. хеле хона бо даҳум эълон мегзарем. эълони даҳумон чие бардоро? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхи Румӣ қарор дорад. ин ҳол деҳаи Ленинград дӯстон. бинен деҳаи Ленинград. сотиқаш калонтар, ҳаққи ҳамсояҳо зиндагӣ дорад. мақсад обусветам дорад. неҷада ҳоҷатхона шиданияй мега кама мақсад ҳоҷатхона бояд замона мекардем ки дига накардемаш мақсад. 7 сотиқ ду дар хонаи 270,000 нари хона. 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ, чотка забор гирифтагӣ, медрӯй фақат зиндагӣ мекунӣ бардор. рақамоша мегем 952 925 2304. ватсапш бошад 036 05 55 55 ватсап даен. ушта дастӣ. баня, аловхона, масҷид, мағоза ҳамаш наздик. ҳуҷҷатош ҳастай бардор. эълони 11 мегзарем. бардор аблошкаи видеоро дидиу аз душанбе хона мақсад 198,000 куҷода боша гуфта даромадӣ. ана ҳамун хона расидем мақсад. хонаи фурӯшӣ дар душанбе назди мошинбозор душонагай дукомната 1 сотиқи дигар замин дорад. рӯи хотири ҳози нархша мегӯям бардор. ин ҳамин лайки патисара фаромӯшаки ҳатман увидомленирам зер кунед ки видео мекунем шумо да биро бардор. 198,000 нархи хона. 1,710,000 рубл 18,100 доллар. рақам 988 06 04 07 ватсап дорад ва ҳам дастӣ. таъмир дора бардоро. поёни корвон назди мошинбозор. ҳамом ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. хона душонагай ду комната обшӣ, яъне ки ду ҳуҷра. боз муомила мешавад. расидем ба анҷоми барномаам. баъри меҳнатҳои мо ҳатман дастгирӣ кунед, яъне барои реклама метавонед ки муроҷиат намоед. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо кардед. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда. худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.